нисори ҳар яке шумо бошад бинандаҳои азизу арҷманди симои мустақили якум. барномаи маҳорат аст. дар барномаи маҳорат чун ҳар вақта шумо огаҳӣ пайдо кардаед ки мо нафареро даъват мекунем, вале мутаассифона имрӯз таклифи моро қабул накардан натавонистанд дар барномаи мо омада ҳеҷ гоҳ нагарадем хафа сарпарасти мо сафа. беҳтарин. Ассалому алайкум. аз омаданатон камтар дер кардамда узр рости бовар кунед агар ҳар бори ман барномаи шумо тамошо мекардаму худам ба худам мефтам ки ҳамин нигора як рӯз нерӯз мана даъват кунад якта оши палав мепазам гуфта гашта будам мана мақсадам расидам. ана имрӯз фурсат фаро расид ки муқимҷон абдуфатоев ҳаҷвинигори шинохтаву дӯстдоштаниву ассалому дар алайкум. ҳақиқат ҳам арзанда саломат бошед. имрӯз барои мо оши палав. нигора боно росташро гӯед дар ин барнома ягон нафар оши палав пухт ё не? Не. ана дидедми ман девор набошад он тарафа мебинам да дидедми як бор оши палав мепазем камакак дар бораи оши палав маълумот метим малашми марҳамат. хоб чун мо дар водии фарғона ҷойгир ҳастем мардуми мо оши палава бисёр дӯст медорад дар маъракаҳо чорабиниҳо ҳатман оши палав мепазанд ҳамтуми бале дуруст оши палав масалан гирим пухта мешавад аз биринҷам хелаш ҳар хел ҳасте биринҷи девзира ҳаст биринҷи кенҷа ҳаст масалан маъмултар дар шаҳри хуҷанд масалан ана хистеварс кони бодом орутепа ба камтар биринҷи кенҷа истифода мебаранд лекин агар санъаташ ки дипазид вай оши палав бам гап нест сад даҳон ёбед ки хӯред ана биринҷе ки имрӯз ман инҷо овардем ин биринҷи девзира аз шаҳри исфара. аз ин хотир биринҷи ғайриоддӣ ман бори аввал мебинам ин гуна биринҷро. хоб бовар кунед хона биринҷи мо сурхчатоб аст. нигора ман рости гап як чиз мегӯям ба шумо масалан гирим шумоам хизмати мардум ба ҳастед ку ана вақте ки исфарава меравед ҳатман ош мекунанд масалан меҳмон вақте ки меояд ош мекунанд ҳамту хоб бисёри мардум дар шаҳри хуҷанд масалан дар тӯйҳо дар оши наҳор нигоҳ кунам биринҷи кенҷа истифода мебаранд ҳастанд нафарое ки боз биринҷи девзириам истифода мебаранд дар тарафи регар турсунзода тоҷикистон ба унҷава биринҷи худи регар ҳаст биринҷи регар вай ҳам ҳамин ранги девзира аст дар панҷакен бисёр оши палави чӣ гӯям хуб мепазанд унҷаваам ана акнун аллакай мо дар бораи ош ҳама чиза гуфтодем да оши палав ин ман гумон мекунам ки ин моли тоҷико аст хай инҷа ман бисёр таъриф накунам чунки мардуми мо як ош мепазад ки қоил мешавед ин ман ҳамтозир имрӯз оши содда ҳамин се-чор нафар ҷамъ мешаванд ва ош мекунанд ку ҳамун ош агар ин ош ба ман маҳсулоте ки мардуми мо ҳамроҳ мекунанд ош мекунанд агар биёрам ин назарам мизи мо хурдӣ мекунад барои хуб нигора хон набошад шурӯъ мекунем барои тайёр кардани оши палави исфара бо дастони ҳунарманд ҳаҷвинигор муқимҷон абдуфатоев дар барномаи маҳорат. аввалаш ба имрӯз худо шарманда накунад гӯшти гов гӯсфанд фарқаш нест мо имрӯз гӯшти гов истифода мебарем ки аллакай реза карда шудааст реза кардам як ман гуфтам ва оши бурдадор шавад гуфтам да хел лекин боз бисёри мавзеҳо ба мо вақте ки мешинем ман ош мекунам аз ман хоҳиш мекунам ки ҳамин калон гӯшта баъд охираш ба майда кунем гуфта хай имрӯз ҳамин хел мепазем ана биринҷи девзира сабзия нигаҳ кунед ҳамин сабзи ба омада мардуми мо чӣ хел мекунанд мардуми хуҷанд сабзи сурха истифода мебаранд бисёртар барои он ки обаш зиёд ширин ваставайда сабзии зард асосан гиред агар камтар масалан тарафи истаравшан бошад исфара ана панҷакен ба ҳамаш аз ҳамин зард мешавад сабзии зард мешавад лекин вақтҳои охир солҳои охир ман нигоҳ кунам агар сурхам ҳамроҳ карсодиад ранге ки ҳамун қурутова дар хатлон хӯредагар гӯшташ нест хуҷанба биёед гӯштдор мешавад вай қурутов мо ҳамба ҳайрон мешавам хуб равғани зағира ман дег ба шумо нагуфта ё ман партофтам напурсида дега мо ҳаминми дег ҳаминми хуб барои ин мо 300 грамм равғани зағир мерезем барои ҳар як чиз агар хоҳед ки равғанаш зиёдтар шавад метавонед 500 грамм резед барое ки мегӯянд ки равғанаш ҳамин лехта истад мегӯянд ки ҳамин хел мешавад хуб ва боз чӣ гуфтани ман мо дар арафаи иди сада ҳозир мо истодаем мардуме ки моя тамошо карда истоданд бо иди сада муборак бошад мегӯем иди сада ба ҳамаи шумо иди баракоти дастурхон иди омодагӣ ба баҳор рафиқо хуб шумо ман ба иҷозат медиҳед ман сар кунам бале набошад оғоз мекунем омин аллоҳу акбар сар кардем набошад рафтем ман хуб
Агай Муқимҷон, мо дар рафти тайёр кардани ош бо шумо ҳамсӯҳбат мешавем. Доир ба фаъолияту эҷодиёт, доир ба ҳаёти шумо розӣ ҳастед? албатта, барои чӣ не? набошад мо аз чӣ оғоз мекунем? мо оғоз мекунем аз оне ки ман ба қариби санаи 14 феврал бахшида ба Иди Ошиқон як барномаи гӯем барномае ки шоми эҷодӣ барину ҳамина ташкил карда шудем. дар қасри ҷавонон мешавад. соати 15 ма шумои даъват мекунам бо ҳамроҳи анои мардакое ки пушти камера бесодиан. ҳаматон марҳамат кунедтон. як камтар чӣ гӯям дар рӯзи ошиқо камтар механдем да. номи барномаи консертии ман ним шӯхиву ним ҷиддӣ. ана барои чӣ ним шӯхиву ним ҷиддӣ ман ба шумо ҳолӣ бо фаҳмонда метиҳам. мо бояд ки сабзиро ами хел майда кунем. мардуми зиёде масалан гирем дар чойхонаҳо агар нигоҳ кунем агар намихел мешавад бо чойхона нигоҳ кунем баъзе одам ғафстар мебуранд. барои чӣ? барои он ки бисёри вақт сабзи об шуда наравад. лекин мо ҳамиҷиба кунем чӣ гӯям чӣ хел мегӯяд русиба вай мегӯям ку нормали мо мӯътадилтарам ки ҳами хел мебурем. шумо сабзи ба зӯр ҳастед чунки сабзиҳои ман парида гашта истодаанд. ман хоҳиш мекунам ки сабзия шумо ман ба шумо кӯмак мерасонам. ман мурам шумо ин шумо гиред. ман аллакай мегузарам ба пиёз чунки пиёзам мо пиёз ин ингредиенти асосӣ дар ош мазза медиҳад. пиёз ана вақте ки амина пӯст мекунанд мардум баъзеҳошон гирия мекунанд. шумо амина медонед барои чӣ гирия мекунанд? амоҳо сирашро намедонам вале медонам мебинам мушоҳида кардам ки вақте ки пӯст мекунанд ё реза мекунанд ҳатман аз чашмони ҳар шахс ашк равон мешавад. ашк равон мешавад. ашки шодӣ вай фаҳмидед. мардуми мо гои пиёз кути аллакай маъракаҳое фикр мекунанд. амхел тӯи сосми ягон маърака шудасми гуфтам мехел. хуб пештар сабзи резакунон буд тӯй ба 3 рӯз ки тӯй буд. як рӯзаша махсус барои мардум ҷудо мекарданд ки сабзи реза мекарданд. ҳамин дар хотиратон ҳастме? бале. хуб мардума ана ҳамон сабзи резакунон ин барои сарҷамъ намудани мардуми деҳа буд. яъне ки як нафар меомад дар бораи як масъалаи зиндагиш гап мезад як нафари дигар. лекин мақсади асосӣ ин яъне ки ёрдам кардан албатта ва дидорбинии якдигар. мо сабзия дар хона вақте ки шумо занҳо майда мекунедтон барои чӣ оши мардҳо ширин мешавад? ҳамин савол ба ҷавоб диҳед. барои он ки мардҳо дастони лазиз дорад. бале ё ҳунари баланди пухтупазӣ дорад. лекин мо эконом надорем да. мо чизе ки ёфтем дегба мепарсем. сири асосӣ дар ҳамин шумо бошед агар масалан ҳозир ҳамин ду пиёза якташа монам пагоҳ вай мекунам мегӯедтон шумо. мо ин хел не. мо ҳамин ёфтам партуфтам ҳисоби ки ҳамин хел мешавад. дар баробари ҳамин суханро гуфтан накай Муқимҷон як мақол ба хотирам зад ки сарфакораи лаби оштон беҳ аз чӣ аст? шумо занҳо ҳар роҳ ки худотонро таъриф мекунедтон ин беҳтарин асту. лекин боз як чизи дигарро гӯям ки ба қариби иди бонувонам ҷашн гирифта мешавад. лекин аз вай пештар иди артиша мегӯянд мардҳо иди худашон меҳисобанд. ҳозир ман нигоҳ кунам агар занҳоям сару либоси низомӣ пӯшида аллакай иди на танҳо мардҳо иди занҳое ки дар ҳарбӣ ҳастанд иди онҳоям мешавад. ҳар як зан мехоҳад ки ақиб намонад акай Муқимҷон. ҳамин хел беҳтарин. боз як чиз дигар ҳамин як кори нек кардан дар ки ёди мардум бимонад. ҳамтуми як мардак будааст соҳибкор будааст. мутаваҷҷеҳ бошед. ана деҳаи дурдаст ба зиндагӣ мекардааст гуфтааст ки биёфтааст якта кӯпрук созам мардум ба кӯпрук сохтасу гузаштан ҳамин кӯпрук вай тарафба 50 дирам гуфтааст. фаҳмидам 50 дирам мардум ғубур ҳама лекин медиҳаду гузашта ҳам мегирад. хулоси гап солҳо мегузаранд ҳамин хел ҳама вай мардака ҳар куҷоба гап мезанад ки ин соҳибкора бина короша бину инесу хайри соҳибкор албатта фоидаи худаша фикр мекунад. сони як рӯз вақти вай омадааст пир шудааст баъд писараша ҷевздааст якта писараш будааст гуфтааст ки гӯш кун наримонҷон наримон будааст нома бинед наримонҷон гӯш кун мана мардум бисёр бад дидам аку ман мехоҳам ки баъди сари ман мардум мана таъриф кунам гуфтааст. писаре ки аз соҳибкор шуд аз вая зӯр мешавад фаҳмидам. баъди сари падараша гӯручӯб карда омада гузаштан аз ҳамон кӯпрука 5 сомон караст. мардум мегузараду дадош нағз буд 50 дирам мегузаранд илтимои розӣ мегӣ медод мо ин писараш нашуд 5 сомон караст гуфтааст. ҳам бо ин ки як кори нек кунед ки ҳаёт ба номатон монад. мана масалан гирем ман шумо ҳамчун ровӣ ҳамчун гӯем журналисткаи хуб ҳамчун ровӣ ки дар хизмати мардум ҳастед
ҳар бори постҳои шумоя ман дар шабакаи фейсбук ки истифода мебарам, ман мебинам да постҳои шумоя. хуб мо ният дорем ки хонаи мардум тӯй бошад ҳамеша ва ҳамин хел молу маҳсулотҳои гӯем сарпарасти барномаи мо Сафа. Ина нигоҳ кунед ҷувори Макка, мана инҷа бо ана вай номаш чӣ буд ина? Замбуру, мана Замбуру булас инҷа. хуб ҳар як корба бояд ки сарпараст ҳамкор бошад. Барои ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба мана сарпараст Сафа. бале акай Муқимҷон, хуб гуфтед. қариб ки фаромӯш кунам, сарпарасти кулли барномаи маҳорат ин ширкати Сафа мебошад. ширкати Сафа ки маҳсулотҳои худро барои боз ҳам хӯрданиву болаззат кардани таомҳои шумо омода мекунад. аз маҳсулотҳои ширкати Сафа ҳатман истифода бурда таомҳои худро лазизу хуштаъм гардонед. албатта албатта. хуб бориш дигар шуморо хушомадед мегӯем ба барнома ва инҷо мо медонем ки шумо ҳамчун роҳбари муассисаи давлатии театр студияи Хамдин Камон ҳастед ва аз он лаҳзае ки таъсис ёфт ин театр студия шомили чанд нафар буд ва имрӯз чанд нафар фаъолият мебаранд? рости соли 2001 буд ман Хуҷанд омадам. аз шаҳри Исфара як ҷавонаке ки деҳотӣ аст ба шаҳри як азим ба шаҳри Хуҷанд омадан. ин аллакай як кори калон буд. вақте ки ман омадам инҷо мо бо ҳамроҳии донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хуҷанд як барномаеро ташкил намуда будем, барномаро таҳризӣ карда будем. ҳоло ягон нафар масалан чӣ набуданд, фақат коно доно мешунавидам ки дар ҳамин Хуҷанд фаъолият доранду кор карда меистанд. хулоси гап соли 2002 аллакай раиси вилоят муҳтарам Қосим Раҳбарович гуфтанд ки як ба театр студияро ташкил кардан лозим дар гӯем назди кумитаи кор бо ҷавонон. он вақта созмони ҷавонон буд. мо ташкил намудем ва он вақт фақат танҳо донишҷӯён буданд. хулас як рӯз ман Фатулло Абдуллаевро даъват кардам, рӯзи дигар Каримҷон Ғафуровро даъват кардам. ҳамин хел кор кардем. Ғайрат Ҳамроқулов, рӯҳу арвоҳшон шод бод, ҳаҷвинигори беҳтарин аз ноҳияи Ашт. ман то ҳол худама мехӯрам ки ҳамон одама нашунида мондам аз дунё гузаштагишона, лекин як мардаке буданд ки бисёр хушзавқ буданда. ана ҳамон каса ман даъват кардаги будам, яъне ки театр студия Хамдин Камон ба аллакай ҳамиҳо шомил буданд. сони ана кор кардем камтар ва рӯзе аз рӯзҳо ман ки дар театри мардумии шаҳри Исфара кор карда будаму медонистам ки ана Сулаймон Қатӣ Гулбаҳор дар шаҳри Исфара яъне ки ҳастанд, онҳо ҳам соҳиб истеъдод ҳастанд. онҳоя ман ҳаракат карда ба Хуҷанд овардам. вақте ба Хуҷанд овардам, аллакай мо кор кардем ҳамакаса бо коно доно Шаҳобиддин Ҳасанов гуфтаги як ҳунарманде ки аз Душанбе ба Хуҷанд омада буд, Роман Сатторов, Рома Сатторов, як бачае ки бисёр харобак буд. ҳамон бачае ҳамо кор мекардем ва барномаи телевизионӣ ҳам доштем. Дармон ном дошт барномаи ҳаҷвии телевизионӣ. хуб равғани мо ба фикрам омода шуд. ман гӯштро мепартоям набошад. аввал мо гӯшт мепартоем, бисёр ҷойҳо ба пиёз мепартоям. гӯштро чӣ тавре ки ман гуфтам, мо имрӯз оши бурида мекунем. аку вобаста ба завқи мардум да, ина мардуми зиёде мегӯянд ки гӯштро чӣ хел гӯям бурида накун, як лух парто. мо аку имрӯз гӯшти оши бурида мекунем. бо гӯшти реза. бо гӯшти реза албатта. пайхас карда бошед ошҳое ки дар тӯю маъракаҳо мешавад, ҳатман ошҳои ширин мешавад, хӯрданитон мебиёд. мегӯянд ки боз оши мардуми зиёд вай мешавад. аз ҳама душвортарин оши анами одами камба мепухтагӣ ин душвор аст. чунки оши мардуми зиёд ман гумон мекунам ки ҳамашам ошпазию, лекин ҳамин мардуми зиёд ба пухтан осонтар аст ва як лухт ва маҳсулоташ хеле бисёртар. шояд аз он сабаб бошад ки мо маҳсулоти бисёр истифода мебарем. аз ҳамон сабаб бошад? бале мумкин аз ҳамин сабаб бошад, аммо мумкин боз дуо рафтагӣ мегӯянд ки ба халқи мо мегӯянд ки дуо рафтагӣ вай деги мардуми зиёд давай. ман ҳамин пахта ба пештар мебурдам ку ҳамонҷоба ман чӣ мекардам ошпазам шудагидам ҳамонҷоба. сони
اونجا اگر خودتان دانید اگر کرمشوربا بیشتر میکنیم پخته با مردمی زیاد بود انا بعد سونی من حرکت میکردم که همون شبای آش زیاد کنیم آش میپختم اونجا که گرونجی که اینجا کتی میکردیم و البته وقتی که بچه ها اکار می آمدن همه گرسنه آمدگی و آش فرقش نبود خورده میگفتن لیکن آش هم یک صنعتی بسیار آشپزی هم یک صنعتی چی صنعتی ناتکراری که باید هر یک مرد یاد گیرد بعضی مردها هستن که مثلا گیریم دو تخمه میدید همون میسوزوننده همین خیلیش هم هست لیکن من گمان میکنم که برای مرد یاد گرفتن طعامپزی این بهترین است این معنی اون ندارد که ما مثل خواننده زنکلان هستیم لیکن بعضا وقت میشود که من خدا مثل خوراک میپزم аллакал маълум аст аз ана ҳамон реза кардани сабзиву аз интихоб кардани таоми имрӯза ман аку рости гап оши палав агар пазим агар бояд хушрӯ болоша чӣ кунем оро дием агар беҳтарин мешавад хуб як чизи дигаро ман шумо нигорахон мегӯям да ҳамин ҳаёт ба нигоҳ кунед агар ҳаёти мо худаш аз рӯи аҷоиб рафтааст мардуми мо ҳозир мумкин ин хуб бошад ин фикри ман намедонам таассуби европа калесода бисёр таомҳои европоӣ ба гузаштаги ҳозир мардумда хуб инам мумкин хуб аст ин аз пешравӣ аст лекин ман хоҳиш мекардам ки ҳамин таомҳои худо мо масалан гирем ҳамин ош хурто алавай мошки чирӣ ҳамин чизоям ахотир ромданаш дар кор неда ё нодуруст ме дуруст саломат дуруст ин ош умуман анами таоме ки шумо номбар кардед таоми бобоӣ аст бобоӣ аст бале ва дар баробари серташвиш кардан боз ҳам серғизо ҳам ҳаст ҳам мезирбонед ҳам меҷӯшонед инҷиба ҳар хел процесс мешавад инҷиба хуб тамошобинони азизу арҷманд мо гӯштро ба дек партофтем ҳамин нигорабонии ман гуфтам ки биринҷи тоза карибӣ чин дебид мана биринҷи мо ҳам тайёр шуд нигорабони як чизе вақти оша хӯрсодагӣ ям киса даҳанаш ба агар санг занад дандонаш ба айби шумо хоҳар не гумон мекунам ки мо хушрӯй тоза чиндем хушрӯй тоза чиндитона шумо занҳо ба ягон гап задаям намешавад асан намака баланд кунтон агар мо адвест доштанаю сас ёзад агар дидид бин дили ман чӣ хел гарму ҳамиха шумо ба баҳонаҳо ҳай лекин монда ихе баҳонаҳо нест мана ин ба ҳозир оби ширгарм мерезем ин биринҷи девзира об мо пеш аз зирбак аллакай биринҷиро тар мекунем аллакай ҳа мо ҳоли пеш алов кардан ина тар кардан накунем ҳай модомо ки мо сергап гап кате шуд фаромӯш шуд фаромӯш шуд хуб набошад ина мегирем ба ҳузур ҳа ба ҳузур шумо аз паи кор шавед хуб биринҷи тар кардем ҳамтун дидед ҳаминҷабам об нақши асосӣ мебозад 4 нафар нишаста ош пухсодиян лави дарёба ҳамин оши хушрӯи пухтаи содиян ки нигаҳ мекунанд ки як рӯйрӯи об тарбуз омадааста вақт тобистон ку ин вай тарбуза қаб кадом афтондагӣ гуфта гирифта буромда гӯед тарбуза монда ҳамту буранагар ҷин буромдааст ҷин буромда хоҳиша гап занитон гуфта монад секас ку ваҳо се таан гуфта монад хуб шудааст гуфтааст ята шудааст ки ман мехоҳам ки ҳатто мошини ҳамин бивайди майку бивайди ҳозир ҷудо мод дошта бошад электрикӣ шумо доред ҳамин мошини бивайди не мутаассифона хушбахтона барои чи мутаассифона гуфта пурсадагар ҳама ман бало намонам хулоси гап ята мошин гуфтааст якташ хуб шудааст дуюмаш ман ба гуфтааст ҳамин як ҷомадон ба пул гуфтааст марҳамат гуфтааст сеюмаш ман ба хона маркази хуҷанд монтони хе гапоя гуфтааст ман хонаам бошад дар ин тарбуза намегардам ман гуфтааст монтон ман бурафтам баъдтон бурафтааст қариб гуфтанӣ будам ки ана ҳамон нафарое напурсидед ки суроғаш дар куҷо буд ману шумо ҳам рафта аз анамон ҷин ягон чи талаб кунем шумо ҳамин боваритон ҳайми ҳамин ҳаёт ба ҳамин хел кор шуданаша боваритон ҳайми як бор омада масалан гирим мана тоҷик бача расӣ ана шудаи кора медонед ми не рафта истадага лави дарёи волганда 60 ин моҳи қапак аст ку урӯсӣ намедонад ваям сингборимам это кого это туда надо гуфта нигоҳ кунад чӣ ки нест хулоси гап унтукара патодагар як борогиш ба моҳӣ баъдорад моҳӣ здравствуй гуфтааст я ин бачаам здравствуйка хорошо нормально пока гуфта истадагар моҳӣ гуфтааст ки скажи свою это самое мечту скажи я исполню гуфтааст ваям гуфтааст ки тоҷик ой тома чӣ гуфта ки ам тоҷик россиянда разрешение на работу ми патент ми а хеле гуфтааст вай тоҷик вай гуфтааст ки якта 200 қавата бошад худам шикатурка кунам гуфтааст кора бинед мо ҳамунҷанам меҳнатӣ будагиҳо мо таиндем барои кор кардан рафтагӣ кор наёфтагӣ шояд кор наёфтагӣ лекин имрӯзҳо нигоҳ кунед агар бачаҳои мо бисёриҳо ба русия мераванд забон донанам мераванд
надонанам мерам қоиду қонун ҳайти ҳар куҷо ба ҳар хел ку масалан гирим ман бисёр мехоҳам чӣ хел қоиду қонун бошад аз ҳамин дохили мошин баклашка қоғаз напартоянд ҳамиҳо мардум немепартоянд бо ба тозагӣ риоя намекунанд ана вақти пиёз ҳам расид хуб муқимҷон ако инҷо суолҳои ман монда рафта не шумо савол мехоҳам ки ба ҳар суолам посух гирам буд майлаш муқимҷон ако лаббай имрӯзҳо шабакаи интернетӣ инқадар зиёд фаъолияти худро доманфароғ ба роҳ мондааст хоб шояд шумо ҳам аз анамин шабакаҳои интернетӣ истифода баред нигора хон то чӣ андоза барои шумо кӯмак мерасонад ва чӣ гуна шумо истифода мебаред шабакаи интернетиро агар шумо истифода баранашро яъне ки шумо агар хуб донед ман гумон мекунам ки шабакаи интернетӣ хеле хизматҳои шоён мекунад барои мардум имрӯзҳо ҳастанд нафароне ки масалан гирим аз ҳамин будани интернет истифода бурда масалан гирим як нафар ба қаллобӣ мекунад фаҳмдасед лекин агар интернета нағз дуруст истифода баред агар бисёр коратон осон мешавад пештар чӣ хел бародари ман алтайский край гуфтаги ҷоба хизмат мекарда мо омада почта ба навбат ба истода интизор шуда мештед алтайский край третья кабина мо гуфт хеста мерафтед баланд гам мезадед вай шунидагӣ вай нашунидагӣ ҳозир хел не ҳозир аҷотон истода шумо телефон кити америка кити гам мезанед инам нақс ку ҳозир бар замеин ҳатто дидорбинӣ мекунед ҳатто аз ана ҳамон чеҳрааш аён аст ки вай хурсанд шумо медонед ҳар бегони шумо хони мо ба меҳмон ҳастед мо шумо мебинем тамошо мекунем ҳозир телевизор ба мо мадем чӣ кардагӣ мо тамошо мекунем масалан гирим театр студияи хандикон агар аз тарафи эҷодӣ гирим агар ютуб канал ба дӯкони ханда гуфтаги канали хуdo мо ҳаст унҷо ба навгониҳои мо партофта меистем мардум бинад ако шумо ки кормани телевизион ҳастед ман шумо ба боз савол метиҳам шумо ба майнаш мумкин савол марҳамат барои чи имрӯзҳо телевизионҳо мавқеашонро ба ютуб бой дода истоданд яъне ки мавқеи худашонро гум карда истоданд телевизиони маҳаллие ман дар назар дорам фикри шумо фикри ман он аст ки ҳакаи муқимҷон бештар новобаста аз сину сол ҳама дар шабакаи интернетӣ ҳастанд он хабаре ки мо тариқи телевизион ба мардум пахш мекунем аллакай аз шабакаҳои интернетӣ бохабар ҳастанд бале шояд ҳамин бошад албатта ин бояд фикри шумо дуруст аст лекин як чиз аст инҷа шумо агар телевизиона ранги ютуб кунед агар масалан ранги ютуби ҳозира масалан гирим ҳар чӣ хоҳад партофтагӣ нею чизҳои лозимӣ агар гирифта монед мардум тамошо мекунад то ҳол тамошо мекардагиҳо ҳастанд яъне шумо озодиро дар назар доред бале камтар дастатон кушод бояд бошад шумо бояд ки масалан гирим ана ҳамин нигоҳ кунед телевизион мо телевизионҳое ки дорем симои мустақили якум азия танин ҳамаша дорем аз они мо чӣ хел як барнома тамом сони кино ин хелаш ҳам намешад не чаро дар он ҷо барномаҳои консертӣ зиёд мераванд албатта консертӣ аз ана ҳамон эҷодиёти шумо бисёр мераванд ки мухлисони худашонро аллакай пайдо карданд албатта ин дуруст аст лекин акнун боз ман ҳаракат мекунам ки ҳамин ранги ютуб масалан кидим навгониҳое ки ҳамин ҳозир мешавад ҳозир телевизион бибинад одам боз зур мешад чӣ гуфтед бале дуруст муқимҷон ако чун суҳбати мо доир ба шабакаҳои интернетӣ рафт ман мехоҳам ба як саволам ҷавоб гирам имрӯзҳо мо бештар шоҳиди он нафароне мешавем ки блогерони ҷавон худро ҳамчун ҳаҷвинигор метарошанд ва бисёр ана ҳамон саҳнаҳои хандаовар мегузоранд ки ҳатто бархе аз ана ҳамин саҳнаҳо ба одоб ҷавобгӯӣ нест нигоҳи шумо ба ин гуна блогерон чӣ гуна аст акнун нигорахон барои онҳо як фишанге нест ки онҳоро боз дорем ҳозир касе ки телефон дорад аллакай худашро журналист метарошад аллакай худашро ҳаҷвинигор метарошад ин ҳам нодуруст аст аслан гирем агар ютуб хонаи масалан гирем очаи ман ё хонаи очаи шумо нест ки масалан гирем ҳар чӣ ки хоҳем мо унҷо масалан чӣ кунем ман гумон мекунам ки ҳар як блогере ки тариқи телефони худаш ба омма мебарояд бояд камтар дониш дошта бошад агар дониш надошта бошаду гапҳои шеваҳои кӯчагӣ катию ҳақорату бошад хуб мешуд набарорад ин аллакай маданияти пасти тоҷиконро ҳам нишон медиҳад ин муаррифкунандаи ба хато шуд ин яъне ки маъзум нигӯ ин яъне ки аз маданияти пасти эшон дарак медиҳад бале инҷа як чиз ҳаст мо агар мана масалан гирем бисёр корҳои ба сомон расон востидан ассотсиатсияи блогерро ташкил кардам блогерро ҷамъ кардам
این کتی ما یگان مقصد رو نمیرسیم. حاضر ما باید که از صنف یکم باید مدنیتی استفاده برای تلفن های همچون درس آموزونیم. انا وای وقت علاقه مثلا گریم نگاه کنید از ژاپنیا و نگاه کنید کره و نگاه کنید اگر از صنف مایدگی تلفن که چقدر مدنیت داشتن اگر چقدر کار کردن می آموزن و درس است یعنی که خوب میشد که بچه‌های ما مثلا حاضر کودکایی که تماشا میکنن در دست همه تلفن هست همین بلاگرای بنام بلاگرای حاضر شما گفتگی رو تماشا کرده گمان میکنن که حیات همین است یعنی که چنین رفتار و موافق قانون همین خیلی موافق قاعده قانونی آدمی باید که همین خیلی باشن نه این نادرست است این چیز برای خاطر همین یک جمله زور هایمان در تاجیکوبا خودشون به انصاف کرد چون که ما فیشنگ نداریم بهای داشتن با حاضر مثلا گریم طریق یوتیوب و های یگان چی کرده نمیشه آنها باید هر یک دیوانه‌ای که خودش به شبکه میبراید یک بار اول بیند فهمد درک کند که و چی گفتاد است چی رو نشان دادنی است بعضی وقتا میشود یک بعضی صحنه‌های میبینم عموما وای چارچوبه توری نمیبیاد لیکن همه چیز پرتافتگی باز متاسفانه پراسموترش زیاد است یعنی که آدمانی که ذوقشون کمتر پستر زیادتر شده شدن اپشی همون چیزده سبب همیننده و خوب میشد که طریق من همین مورد تماشا کردی ساده باشن اگر حاضر خودشون یک بار با خودشون همین بلاگری آیا از اون همین است یا از اون دیگر نفر مثلا گیریم من بسیار چیزهای بلاگرانی من همین ولایت هم میبینم بسیار بلاگرانی جمهوری تماشا میکنم خودنمایشی بس کردن کار فهمیدید من ماشین دارم خانه دارم زن دارم زنم میخواد کرته میپوشد این چیزا بلاگر سبب داخل نمیشد بلاگر باید یک معمایی که های باید عالی جنابانه باید که حل راهی حلش گوید یعنی که فکر خودش گوید مثلا من امیر صدمه ها بسیار سبب ندانستن قاعده قانونی راه یکمش دویمش مردمی ما چشمش که ببیند میترسد برای همین من گمان یک پریویلژن یک جمله چی میگه یک فکر میدادنی هستم که همین شاهراه‌ها و کمتر و دوره‌های اساسی رو باید برداشتن ماشینای پچق است کو همونا موندن در کار یک بار این برافسادگی بیند و میترسد و یکی پستر میکند صورتش فهمیدید بیهوده با دوره‌های اساسی و ماشین‌های برآورده نمیموندن پچقه یک بار بین آخرتش همین گفته من گمان میکنم که همین فکر اول جناب است باید که در همه جا در همین شاهراه‌ها همینا مانند چون که حاضر شفیارهای جوانی ما تنها جقیدنی گاز میدونند و ترمز انا برای همین خوب میشد اصلا گیریم اگر راننده های ما یکی حاضر ما تماشا شدن بگذار اتگی ماشینشون شمال گذارد صحت سلامت باشند و من اینا اگر بلاگر گوید من این مسئله را من میگم که ها این یعنی که یک چیزی فایده داره گفت مثلا برامو یک شپاتی شما زنم شما یک شپاتی من زنید افت خنده شدیم این علاقه و توری نمیگیرد و چیز و اصلا حقارت بی‌ملال شده مونده است یوتیوب نفارید دیگه همین یوتیوب مردم ما نفارید ولی اصلا همین سخن‌های قبیح زیاد استفاده میبرند ناحرمتی هست در آنجا که این علاقه برای تعلیم و تربیت نسل نورس مساعدت میکند تعلیم و تربیت ایشان را کاهش میدهد همطور یک گپا ما سال جدیت بسیار رفتیم یک صاحبکار خودنمایشیش گفتیم دیگه صاحبکار بقوت دست پول دار بود است یک روز هم سحری برده پدرش درختای اولی بهار گفته بریده استادیام دادا مانید این کارا من تا مردی کارا میگم میکنه شما نکنید این کارو است داداشم بچه‌ام من اخی همین درختو که گاب میزنم سخن میکنم گفتم دادا از یک کس بیاد من شرمنده میشم دادا درخت بریده است این چه خیلی گپ گفتم آشنا شوم است وای پدرش هم همون یوکسو مردی کار گو من بچه‌ام گفت است و آشنا شوم چه نظمی سلامتی و زورمی دیگه میگه که موسیقی درخت بریده است این نفر کی گفتم صاحب کار ببینید داداش واکرگی ببین مردی کار گفت است تو چیز مت چای کاری ببینم گفت رفت از خودش رواد این بچه هم تو آشناشم نیو کرد اما سلام علیکم نسا شکل و های فرم های درخت خوش رو آوردید کارتون خوش رو بود است یه روز به چند پول به کار کرسید گفتم داداشم 100 سومان گفت است پگاه یک خانی مامم نمیرید درخت های همونا یک بکنیم مالاش بچه چند پول خانی من برای دیگر 600 گفت است این خونش به 100 من به 600 چه گفتم من بوی این کی میگردم گفت است عجایب شد
замона гап омаду гап занам қабул кунед дӯстона гап омаду гап занам қабул кунед дӯстона эсуни дарё сангча эсуни дарё сангча интернет гаштааст пур аз навори чачача интернет гаштааст пур аз навори чачача эсуни дарё санги калон эсуни дарё санги калон нолиш мекунем ҳар рӯз лек дар дастамон айфон нолиш мекунем ҳар рӯз лек дар дастамон айфон эсуни дарё савора эсуни дарё савора эсуни дарё савора эсуни дарё савора аз дасти депорти рӯз муҳоҷирон овора аз дасти депорти рӯз муҳоҷирон овора мана ошро ҳам дам партофтем хоб акнун мана мегузарем ба хӯриш бинандаҳои азизу арҷманд барномаи маҳорат идома дорад бо меҳмони имрӯзаи маҳорат муқимҷон абдуфаттоев ҳамаи мо шумо хуб мешиносем ҳаҷвинигори шинохта ҳастанд акаи муқимҷон чанд соли ман боқӣ монд ва мехоҳам ба ин суолҳо низ посух бигирам ҷонам кати хуб умуман дар ҳар ҷода бояд устоде ҳаст бале устоди шумо кист оё дар ҷодаи ҳаҷвнигорӣ ҳам устод ҳаст ин шумо устод доред ё ин ки ин ҳунари шумо худододӣ аст бисёриҳо гумон мекунанд ки санъаткор масалан гирем ё ин ки ҳамин ҳаҷвнигор анихтараш мумкин худаш ҳамеша шуда монад бе устод гуфтад ҳар як корба устод лозим аст устод он нафаре ки раҳнамоӣ мекунад масалан гирем нозукиҳои касба меомӯзад ман устоди худам ҳисоб мекунам ҳаҷвнигори шунохта ҳаҷвнигори бузурги гӯем тоҷик абдураҳимако неъматов рӯҳу арвоҳашон шод бошад убайдуллоҳако раҷабов аловиддин абдуллоев инҳо ҳама устодо ҳастанд ки имрӯз мутаассифона дар қайди ҳаёт нестанд хуб ҳар як кор нозукиҳои худаша дорад санъат низ ҳамин хел гумон мекунам ки ҳамаи устодонро гуфтам агар нагуфта бошам якумин аввалин шуд дар исфара устози ман каримов буданд нарзуллоҳҷон ва кас ҳастанд олиам илоҳи сиҳат саломат бошанду муаллими маҳфили драмавӣ буданд яъне ки дар ҳар мактаб маҳфилҳо буд драма ба фикрам саволотамро ҷавоб додам бале суоли дигари ман ин аст ки сабаби пойгузоштани шумо дар ҷодаи анамин ҳаҷвнигорӣ чӣ боис шуд ки шумо ҳаҷвнигор шудед ман нигорахон вақте ки майди як будаги ку на вакак таваллуд шудаги ку мосфилм муҳалли мова филмгириба мебиёду яте гирияи кӯдак дар кор мешавад босмачиҳои дар борааш филм сони мебиёду ҳамон маҳалаба мегӯяд ки мо бо кӯдак дар кор мо ки навакак таваллуд шудаги моя гирифта ҳамон киноба мебаранд аз сабаби он ки кӯдак бояд аз парпиячаш кушода бошаду гирия кунад як ду бор ҳамихел дубл мегирад ки модарам қатъи ва режиссёр ҷанг мекунаду гирифтам бурамам ин хел азоб нест ин бача менафта назари ман бу баъди ҳамон ҳамихел шудаги яъне кана ҳамон сабаб шуда бале дубл се яъне ки наворбардорӣ зиёд сабаб шуд бале як меҳри одам мисол нисбати ҳамин як касби худаш ман умуман ҳамин одамои хандондаро дӯст медорам агар мардум ба як хурсандӣ масалан гирем як ханда бахшам ман худама бениҳоят сарфароз ҳисоб мекунам ва албатта сол ба сол хандондани мардум қиин шуда истааст душвор шуда истааст чунки информатсия ахборот мӯл ахборотҳо зиёд ки ҳастанд як чизҳои аҷоиба дарёфт кара хандондан душвор шуда истааст ана акнун суоли ман чунин аст ана ҳамин илҳоми шумо кай меояд умуман шумо мавзӯъро чӣ гуна интихоб мекунед дар кадом ҳолат интихоб мекунед ва илҳоми шумо кай меояд ки эҷод мекунед аз они ман ҳамин вақте ки назди компютер ба мешинаму ҳамин рӯз ман бояд ягон саҳна нависам ҷаноби илҳомҷон ҳамуҷана чазда мегардам ва якса даъват мекунем лекин баъзан вақт шудаги ки консерт барномаи консерти навишта мешам хона ба мерам бо худама маъқул намешад омада ҳамуна бо асари нав кӯр карда асари нав бо менависамда ҳамин хел ҳам мешад лекин ман ба ҳар ҳол миннатдории хеша баён мешавам ба мухлисои ҳаҷму ханда ки ҳар саҳнаҳое ки мо масалан гирем пешкаш мекунем онҳо хуш пазироӣ мекунанд механданд агар як зал мардум хандад илҳоми ҳамон ҳунармандои ҳам дучанду сечанд мегардад ҳамин хел оё ягон хушхабар доред барои бинандаҳои азизи мо дар ҳамин лаҳзаҳои барнома бале як хушхабари ман ин аст ки санаи 14 феврал бахшида ба иди ошиқон гӯем рӯзи ошиқон будааст
банда ман як барномаи консертӣ дорам дар қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ соати 15 ҳамаи шумоёнро дӯстони азиз даъват мекунам бо аҳли оила бо ёру дӯстон рафиқон марҳамат намоед. ним шӯхиву ним ҷиддӣ ном дорад. механдиму дар рӯзи ошиқон боз ҳам чӣ гӯям ошиқ мешавем. бале азизони дил, бо умеди ҳамеша ошиқ будан, ошиқи ҳамдигар, ошиқи зиндагӣ, албатта дар ин барнома иштирок мекунем ва ҳаловат мебарем, зиндагиро дӯст медорем. ҳамроҳи Муқимҷон Абдуфаттоев ва театрстудияи Хандин Камон. хуб, Нигорабону, лабай хӯришам тайёр шудам. тайёр шуда истодааст. оши палав ҳам акнун фақат якта кормондагӣ рӯи табақ гирифтам оша, боз оро додам ва як чиз дигарро ёдовар мешавем ки имрӯза ҳамкор ва сарпарасти барномаи маҳорат ана ҳамин хел чӣ мегӯянд ниҳоят тоҷикистон ширкати Сафа. Сафа ҳеҷ гоҳ нагардид хафа чунки бо мои Сафа. ана инҷа нигоҳ кунам, агар занбӯруғу чиҳоям будаса ду дӯст занбӯруғчунӣ рафтем. ин тарафҳои мо ба мерану камтар меран, русия ба зиёдтар меран. занбӯруғчунӣ рафтяну хулоси гап як ошнош рафиқаш гуфтааст ки дӯсташ гӯш кун, агар занбӯруғчунӣ истиму як бора хирс биёд чикор мекунӣ? мегӯи занбон гуфтааст гурехти афтиди чикор мекунӣ? сабатам қати хирса мезанам. агар таги дастан сабат набошад чӣ? дарахт ба мебуром. агар дарахтани шохаш набошад мечаспида мебуром диги ҷош намусад чикор мекунӣ? гӯш кун, мана ту тарафи мана тарафи хирс мефтам. ҳамон бо ин ки дӯстони азиз аз ҳамин боло маҳсулотҳои Сафа гирифта истифода баред, ана ҳамин хел сифат дорад. хуб, дар бораи шумо ҳамин занҳо ба худо метиҳад вақте ки баҳор мешавад ҳаматон дара ва мин таххонаба фуромда банкаҳотона гирифта мебироидтону чӣ мекунед? номаш чӣ мегӯяд? закрутка. хуб, шумо чандта кардед? ин занҳоя рости гап рафиқо пурсиданд чанд дона гуфтада? чанд дона мисол байд шуд? чӣ акаи Муқимҷон, шумо ҳамаи сирасрори мана барои бинандаҳо муайян мекардед ки? хел дар қатори ин ки дар мавриди масалан гирим ҳамчун ровии хуб модари беҳтарин боз шумо дар хона масалан гирим корҳо бам вайку чиҳо маҳкам кардед? бале. фақат шумо савол надид, манам савол кардам. ман фақат рост ҷавоб медиҳам. ман наметавонам. ба худо ман банка сахт карда наметавонам. ана ку ҳамин гапа гуфтеду, манам наметавонам рости гап. чӣ багӯед? нигоҳ мекунам шафтолу биёред, нигоҳ мекунам як рӯз дига помидор биёред, бодринг биёред. гӯш кун гуфтам, ҳамина ҳамаша пула нигоҳ доштаистим зимистон ба худо мо харида хӯрим намешад. немегӯяд. ҳамина гирифта масалан гирим тайёр карда мондан, гӯё ки шумо ба ҳамин хел чӣ мешавад? як муаммое ки бояд ки шумо ҳамин кора кунедтону зимистон ба ку тамом ҳамон чиз қатӣ мешавад. беҳтарин кор ин аст ки ғами зимистона баҳор ба хур гуфтаги одамои қадим. ҳамтун неме? чун гуфтем иди ошиқӣ ба вомехӯрем дӯстони азиз дар қасри ҷавонон, албатта дар шумо эҷодии ман дар бораи ошиқӣ гап назда намешавад. имрӯзҳо нигоҳ кунем, агар ҳама ошиқ рафиқо, ҳама алалхусус ҳамин ҷавон духтарону ҷавон писарон тариқи шабакаҳои интернетӣ якдигарро мактуб рисон. пештар медонед томи ҷавонои беҳтарин пештар як мактуба духтар ба расондан ба мактаби вай ба рафта, аз ҳамсинифҳои вай калтак нахӯрда, як бало карда ҳамон дастанги ҳамон навистаҷотта расондан, ин худаш як ғолибияту вай буд. далерӣ буд. ҳозир шумо аз ҷоятон месед телефон кити ҳамту роӣ мекунед. масалан гирим ошиқ шавад чиҳо мебиёд? масалан харгӯш ча мебиёд? дил ча мебиёд? бо дил дохилаш ба як ҳамин чӣ мегӯяд тири камон. аллакай маънии ина дорад ки ман туро дӯст медорам. ҳамин хел аста? пештар ин хел набуд. пештар аку моями ха одами қадим нею. пештар барои он ки вай духтар ба як маҳаллаҳо чӣ хел буд? маҳаллаҳо як духтару писар масалан духтар оба вай кара мебуромад баҳона кара писар ман алаф биёрам гуфта мебуром диги ҳамин чоркӯчаги вай хел во мехӯрдаги ку гуфта гузашта мерафтаги да вай духтар хонаш бирафта ман чӣ гуфтам вай чӣ гуфту масалан гирим фикру хаёла. бале ҳозира нигоҳ кунед, агар ошиқова бисёр осон шудааст. як падари духтар пурсидааст ки ин домодшаванда куҷо ба кор мекунад? гуфтам бозор ба чанд пул кор мекунад? даоди ламба назанед гапотуна худашон биён аз худашон пурсид. ҳозира вай ку натарсида пеши дадои духтарбон рафта мешинад чой мехӯрад ку омадааст вай амакпочои оянда мехкӣ шуда умедҷон куҷо ба кор мекунед шумо? гуфтам бозор ба ман кор мекунам. даста пулёби чӣ хел як моҳ чанд пул меягад?
خدایا دادش گفتم بالا دیگه امید جان ما هشکستی دانستمونید است حیات ببینید کتاب بگیرم لیکن به هر حال به همه عاشقا گفتنی هستیم از عاشق هم عاشق‌تر باشید یک دیگری سخت دوست دارید عزیزان زندگی عموما اساس زندگی این عاشق بودن است عاشق نه تنها برای مثلا گریم یک نفر عاشق کسبیتی خدا بله عاشق مثلا گریم یک کاری مثلا گریم کاری خدا عاشق این زمانه ببینید بهتریشه نگاه کنید بله روز از روز وطنی عزیزمون گل شکفته ایستاده است روز از روز زمانه ترقی کرده ایستاده است تکنیک و تکنولوژی ترقی کرده ایستاده است و سبب گفتنی ما هم این است که شما هیچ عذاب نمیکشید طریق پخشید یک توگمچه انا همان مکتوب و نامه های خود رو برای عاشقان ارسال میکنید عاشق باشید با عشق زندگی زیبا است بله بارک الله آشی بلند در برنامه مهارت مرحمت کنم کنی نگاه بانو شما خب نباشه چشیده میبینیم البته انا نهایت آشی پلوی ایسفره تیار شد با دستان هنرمند حاجی‌نگار مقیم جان عبدالفتاح اکنون در یک جایگی میچشیم البته شما اول شما کنی مرحمت گوشتش هم گیرید انا معقول است قدر بالا زد آشی پلاو راستی گپ من خوشنودم که شما معقول شد در خاندانی همه شمایان عزیزان بگذار همیشه آشی پلاو باشد گردی آشی پلاو به اهل اویلتان همه کسا نشسته خورسندانه خورید تناول کرده باشید برای هر یک شما بیننده های عزیز توصیه میدیم که حتما این گونه آشی پلاو رو در خانه آماده کنید و همراهی اهل پیوندان تناول کرده باشند به همه لبانی پر از خنده تنی صحت سلامت و آمدی کارو خواهان است سلامت باشید در فرجام باشد اکای مقیمچه من بار دیگر خاطررسان کردنی هستم که سرپرست کلی برنامه ما این شرکت صفا است بله هیچگاه نگردید خفا چون که سرپرستی ما صفا انا بهترین و همزمان اکادمی مهارت گل دختران را به کورس آموزشی کوتاه مدتش دعوت میکند برای چی بهترین کار از دوستانی عزیز و ارجمند وقتی که هر یک دخترها شما گوش به پخته باشد گیریتون نه از گوش کنید توجه کنید من به اگر شما دستتان شیرین خوراکتان انحنی خیل بیاد یگان خوشدامن شما تو نمیگوید شوهر روی دستش برداشته میگردد از این خاطر خوراک پختن تمام پختن ها را یاد گیرید مرحمت به اکادمی مهارت بیایید بیننده های عزیز و ارجمند در همین جا با همین یک زمزمه صفا ما برنامه رو به حسن خاتمه میبخشیم و برای هر یک شمایان طبع خوش و بالیده تمنا داریم تا برنامه های دیگر خدا نگهبانتان